ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали деҳқонбачаи хуросонӣ. Инак ба шумо 6 сар қушқорҳои хуб пешниҳод мекунем. тамошо кунед, қушқорҳои шоракан, беҳад нағзанд, дар саломатишон, дар хӯрданшон кафолот дода мешавад. онама тамошо кунед. ин қушқорҳо барои ҳамон одамои қушқор бизнесанд, ки мегиранд 2 моҳ 3 моҳ нигоҳ мекунандшон, мефурӯшанд. барои ҳамо беҳад хубай. мегирӣ 1 моҳ 2 моҳ нигоҳ мекунишон, иншоаллоҳ фоидаи хуб ба даст меёрӣ. қушқорҳоро бо нархи килобаркашам, мақсад живой вес фурӯхта мешавад. живой весша соҳиби мол мегӯяд, ки 55 сомонӣ бармекашем. чанд қе ки биромад ҳисоб мекунем. мақсад метиҳем анаи хел сари мол 3600 сомон соҳиби мол гуфтеста буд. хай мо ба хотири подписчикҳо ва дӯстое ки моро дастгирӣ мекунанд арзон кардем. 3500 сомонӣ мешавад. ашкатӣ сад маслиҳат мекунед, ба кадом шаҳр ноҳияе ки бошад дастгирифта мекунем. ин мол қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, деҳаи Ҳалқаҷар. номероро мемонам, занг бизанед. дастгирия фаромӯш накунед. боқӣ дар амони худо бошед то видеои оянда.